салом мухлисони бошгоҳи барселона. Шаби гузашта барса дар майдони худ камнов аввалин классикои мавсими имсоларо гузаронид. Бадбахтона боз як антирекорди нави дигар аз ҷониби Роналд Куман. Дар 85 соли охиру аввалин мураббие аст ки 3 классикоро пай дар пай бухтааст ва ин чорумин мағлубияти барселона дар 4 классикои охир мебошад. Мо гуфта наметавонем ки барселона бозии бад нишон дод. Баръакс, барса бозие нишон дод ки мо тамоман интизораш набудем ва назар ба Бенфика ва Бавария бо Реал бозии арзанда буд, аммо натиҷаи арзанда не. Замони пеш мухлисон писханд мезаданд ки Барселона ду майдони асосӣ дорад. Якеаш Камнов ки онҷо рақибонро қабул менамояд ва дигараш Сантьяго Бернабеу ки онҷо тамрингоҳаш маҳсуб мешавад. Ҳоло бошад мухлисон пеш аз бозӣ худо мегуфтанд ки бо ҳисоби калон мағлуб нашавад. ҳозир дар ин бора муфассалтар гап мезанем. Аллакай рӯзи чоршанбе дастов ба майдон бармегарданд то дар доираи чемпионат бозиҳои худро идома диҳанд. Ана ҳамин гуна як тақвими мушкил барои футболбозон ки вақти истироҳат кардан хеле кам аст. Моро бозиҳои ҷолиби интизорам ва барои шавқвартар кардани тамошоонҳо метавонед ба 1x муроҷиат кунед. Онҷо ба ҳамаи рӯйдодҳои варзишӣ коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд. Инчунин обуначони навро бо промокоди барсатиҷи то $100 бонус интизор аст. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. ҳайати асосии даста: дарвозабон Тер Штеген, муҳофизатгарон Мингеса, Пике, Гарсия, Алба, нимуҳофизатгарон Гави, Бускетс, Френки де Йонг, ҳамлагарон Дес, Фати, Депай. То дақиқаи 24-уми бозии ҳардуи дастҳо фақат қуввату нерӯи худро меомӯхтанду месанҷиданд ва баъдан Винисиус як бар як бо Тер Штеген баромада чанд бор ӯро фиреб дод ва зарбаи ӯро ба дарвозаи холии Жорди Алба тавонист ки рафт созад. Як дақиқа баъд аз ин Барселона аксулуҷум кард ва аз канори чапи ҳамла Депай тӯбро ба маркази ҷаримагоҳ ба Фати равон сохт, вале пои Фати дуруст ба тӯб нарасид ки зарба занад ва тӯб аз ӯ гузашта ба канори рост рафт ва онҷо Дес аз масофаи 5 метр зарба зада тӯбро аз дарвоза боло равон сохт. Дар дақиқаи 32-уми бозӣ назди ҷаримагоҳи Реал Давид Алаба тӯбро аз Депай гирифта ба аксулуҷум мешитобад ва ба Винисиус пас медиҳад. Винисиус аз канори чап тӯбро ба Родриго партофт мекунад ва Родриго тӯбро ба Алаба бармегардонад ва ӯ бо пои чап зарбаи қавӣ иҷро намуда ҳисоби бозиро ба фоидаи Реал Мадрид мекушояд. қисми аввали бозӣ бо ҳамин натиҷа хотима ёфт. Роналд Куман ба як тир ду фохтак зада истодааст. Ҳамеша дар Барса ӯ хоҳиши бо 5 муҳофизатгар бозӣ карданро дошт, вале тамоми мухлисон аз ӯ талаб мекарданд ки бо тактикаи ба Барселона хоси 4-3-3 бозӣ кунад. Куман зираки нишон дода рӯи ҳалли ин масъаларо ёфта ғайриинтизор барои ҳама муҳофизатгар Десро ҳамлагар намуд ва зиракии Куман дар он аст ки ҳангоми ҳамлаи рақиб Дес маҷбур аст ки ба хатти дифоъ баргардад ва бо ҳамин Барселона метавонад бо 5 муҳофизатгар аз ҳамлаи рақиб дифоъ намояд. Ба зиракии Куман мо қоилем, зеро агар ӯ зираку ҳушёр намебуд бо ин ҳама мағлубиятҳо ва антирекордҳо то ҳол сармураббии Барселона намемонд. Аз рӯзе ки Куман мураббии Барселона шудааст, мухлисон дар кадом кунҷи Каталония туф накунанд ба антирекорди Куман мезананд. Дес бори дигар исбот кард ки аз ӯ ҳамлагар дар 100 сол намебарояд ва зарбаи ӯ бо усули Люк де Йонг тӯбро ба ватани худаш Амрико равон кард. Ҳангоми голи аввал ки Депай худро ҷойгузини Месси эълон карда буд, аз тарси Алаба тӯбро ақаллан қарор дода натавонист ва баъди тӯбро гум кардан тамоман кӯшиш накард ки тӯбро баргардонад. Гарчанде ки Мингеса мавқеашро холӣ гузошт ва ӯро фиреб доданд, аммо Депай баъди тӯбро гум карданаш фақат голи Алабаро тамошо кардаасту халос. ҳама аз Месси менолиданд ки бе тӯб ӯ дар майдон фақат роҳ мегардад ва ба ҳамдастагоҳаш кӯмак намерасонад. барои тӯбро аз рақибонра бурданд. шояд ҳамин хел буд вақте ки ӯро аз пой меафтониданд ё ки ба ӯ пас намедоданд, аммо вақте ки аз худи Месси тӯбро мерабурданд ва ӯ дар пои худаш мебуд, ҳатто то ҷаримагоҳи Барселона аз пай баргардонидани тӯб медавед. Аммо Депай чӣ? Дар ҳамин ҳолат Отаменди дар Барселона намерасид ки ба Депай савол диҳад ки ту худат кӣ? Ту худатро Лео Месси метарошӣ ки аз паси тӯб намедавӣ. Дар дақиқаи 58-уми бозӣ Пике бо корти зард ҷазо дода шуд барои баҳс кардан бо дувар ва сабаби баҳси ӯ дар он буд ки Де Йонг бо кросс барои тӯб мубориза мебурданд ва тӯб ба дасти Тони Кросс расид, аммо дувар қоидавайронкунӣ аз ҷониби Де Йонг ба қайд гирифт. қариб ки тамоми қисми дуюми бозӣ бозингарони Реал кӯшиш мекарданд ки вақт кашанд ва ҳисоби бозиро ҳифз намоянд. Дар дақиқаи 93-уми бозӣ Пике ҳамлаи олии Барселонаро ташкил кард ва тӯбро Депай соҳиб шуда ба маркази ҷаримагоҳ пас дод ва Пике онҷо аз
интиҳои ҳафти ва Каутино бошад, дуруст зарба зада натавониста, пояш ба тӯб нарасид ва бозингарони Реал зуд ба аксулҳуҷум гузаштанд ва Асенсио аз канори чап зарба зад. Тер Штеген тавонист ки тӯбро дур созад, вали зарбаи иловагии Васкес ҳисоби бозиро 2-0 ба фоидаи Реал намуд. Дар дақиқаи 97-ин бозӣ билохира Барселона ба задани гол мушарраф гардид. Аз канори рост Дес бо суръати баланд Мендиро фиреб дода тӯбро ба Агуеро равон кард ва ӯ бо як расиш тӯбро ба нишон расонд ва бо ҳамин бозӣ бо бохти Барселона ва ғалабаи Реал дар Камп-ноу бо ҳисоби 2-1 ба анҷом расид. Дар аввали қисми дуюм боз бечора Мингесаро иваз намуда ба ҷояш Каутиноро ворид намуд. Мингеса хари Куманро чапана савор шуда бошад ки қариб дар ҳама бозиҳо ӯ аз Мингеса норозӣ аст. Чаро бояд Депайро иваз накунад ки маҳз хатогии ӯ буд ки аз мавқеи Мингеса алоба гол зад. Боиси шармандагист ки фақат як Винисиус Жуниор ба танҳоӣ тамоми бозингарони Барселонаро масхара мекард ва дар майдон бо муовизатгарони Барселона чӣ коре ки хост ҳамонро кард. Барселона ки ба ғайри Лук де Йонг ягон ҳамлагари баланд надорад ва он ҳам бошад дар охири бозӣ вориди майдон шуд. Тамоми бозӣ фақат партофти ҳавоӣ анҷом доданд. Дар қисми дуюми бозӣ назар ба қисми аввал 2 маротиба бештар партофти ҳавоӣ карданд, аммо барои кӣ? Чунин ба назар мерасад ки гӯё Алба дар самолёт таваллуд шуда бошад ки ин қадар партофти ҳавоӣ мекард. Тони Кросс дар ин бозӣ 98% пасояш дақиқ будааст, аммо омори ниммувизатгарони мо ҳар сеяш дар якҷоягӣ ба омори Тони Кросс баробар шуда наметавонад. Лукас Васкес ки 3 метр аз Гарсия дуртар буд, тавонист ки аз пушти ӯ голи дуюми Реалро занад. Нахуд муовизатгари марказии сатҳи Барселона ҳангоми зарба задани рақиб тамошо кунад ки дарвозабон чӣ кор мекарда бошад. Таъқид мекунам ки бозии Барселона бад набуд, аммо дар Камп-ноу дар назди 86 000 мухлисе ки як моҳ пеш билетҳоро пурра харидорӣ намуданд, бозиро бо бох анҷом додан боиси шармандагист барои Куман. Агар лозим шавад, Лапорта як гурдаи худро ба фурӯш бояд гузорад ки Куманро ба истеъфо фиристода тавонад. Вагарна мо то охири мавсим ҳатто аз Лигаи Чемпионҳо дар мавсими оянда маҳрум мешавем. Вақте ки дар бозӣ бо Динамо Киев ман бозии Барселонаро танқид кардам, бо вуҷуди ғалаба карданаш, мухлисон маро дар комментария танқид мекарданд ки чаро ҳатто ҳангоми ғалабаи даста аз бозии Барселона розӣ нестӣ. Онҳое ки футболро мефаҳманд медонанд ки бозии имрӯза ба бозии фардо таъсири калон мерасонад ва агар дар бозӣ бо дастаҳо мисли Динамо Киев ба зур ғолибият ба даст орем, дар бозии сатҳи Бавария ва Реал чунин Барселонаро онҳо фурӯ мебаранд. Мефаҳмед? Акнун маълум мешавад ки чаро ман аз бозии ғалабаи Барса дар бозӣ бо Динамо қаноатманд набудам. Шумо чӣ дӯстон? Аз бозии Динангина қаноатманд будед ва барои Барселона чӣ лозим аст ки иваз шавад аз ба ғайр аз Куман? Дар ҳам ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса ТВ-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай, дар паноҳи Аллоҳ.